значит халқи мо бояд ки сервиса ёд гирад, муомила ёд гирад, забона ёд гирад. Забона донистан дар кор. Забона надонед шумо хизматрасонӣ кардан наметавонед. Забони русия, англисия, забона ёд гиред. Забони тоҷикия медонед, шумо хоҳед нахоҳед медонед забони тоҷикӣ. Ҳамин тоҷикӣ худтон ба муомила хушрӯ гап заданам ёд гирифтан дар кор. Основно забони хориҷа ёд гиред барои туризма пеш бибурдан. Баъд шароит созед. домоддихо кардану мо дар кор, домоддихои хуб кардану мо дар кор. Ин беҳад зарур. Медицински услугаҳои хуб кардан дар кор. Ин беҳад зарур. Барои туризм барое ки турист биёд, шароит сохтан дар кор. Баъд бисёртар чизҳои милли мо бисёр кардану мо дар кор. Маҳсулотҳои милли мо, сувенирҳои милли, сувенирҳое ки одамо қаттиш гирифта гардад, сувенирҳое ки хонаш бибарад, тӯҳфа кунад. Ҳамин хели сувенирҳо сохтан дар кор. Мо ба ҳамин чи нест. ҳамон чизҳо, ҳамон сувенирам се уровен сохтан дар кор. Барои мардуми оддӣ, туристи оддие ки мисол пулаш камтартар, барои средний уровен, а барои вип сувенир сохтан дар кор. Ягон майда баъзе ҷо ба ман мерам, мехоҳам ки ягон чи тӯҳфа кунам аз Тоҷикистон, ҳамин чиза ман намеёбам. бовар кунед ман намеёбам. Мисол акум гирд ман ба одамое ҳаст ки ман ба чизи оддӣ табрик падарка кардан наметавонам. Вип сувенирҳо именно се ягон колорит, национальный колориди худамо қатъи. Ин беҳад зарур.